салом алейкум бародарон, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо топ 5 программаеро нишон медиҳем ки метонед шумо бо ин программаҳо арзон Тоҷикистон занг занед. ҳозир мо аз ҷои панҷум сар мекунем ва дар охир кадом программа дар ҷои якум еста ба шумо нишон медиҳем. То охири видео тамошо кунед, лайк монед ва дар канал обуна шавед. дар ҷои панҷум программаи Мегафон Лайф меистад. бо ин программа шумо метавонед ба Тоҷикистон ҳамагӣ бо нархи 20 дирам занг занед. ба ҳама рақамҳои Тоҷикистон як хел нарх мегирад, яъне 20 дирам. Вавилон, Мегафон, Тисел, Билайн фарқ надорад. ҳамашда вақти занг мезанед 1 минута 20 дирам мегирад. дар ҷои чорум бошад программаи Мобигап меистад. бо ин программа шумо метавонед ба Тоҷикистон ба дигар компанияҳо ҳамагӣ бо нархи 20 дирам занг занед дар 1 минут ва ба компанияи Вавилон Мобайл ҳамагӣ бо нархи 12 дирам занг занед. барои он 12 дирам мегирад ба компанияи Вавилон ки ин программа ай худи компания Вавилон Мобайл мебошад. барои ҳамин ҳангоми занг задан ба номерои Вавилон ҳамагӣ 12 дирам мегирад ва ба дигар ширкатҳо 20 дирам дар 1 минут. дар ҷои сеюм бошад программаи Билайн Салом. барои чӣ ин программаи мо дар ҷои сеюм мондем? барои он ки ин программа айрӯи тарофа нархгузорӣ кардагӣ. мисол мегирем, тарофаи ман вақти ман ба дигар номеро занг мезанам 20 дирам дар 1 минут мегирад. вақте ки дар номерои Билайни Тоҷикистон занг задум дар як рӯз 50 дирам мегирад ва ман метавонам 24 соат бесплатна гап занам. яъне ин программаи беҳтаринай вақте ки шумо ба номерои Билайни Тоҷикистон занг мезанед ҳамагӣ 50 дирам дар як рӯз мегирад ва шумо метавонед дар мобайни 24 соат суҳбат кунед. дар ҷои дуюм бошад программаи Чигап. бо ин программа шумо метавонед ҳамагӣ бо 12 дирам ба дигар ширкатҳо ва 10 дирам ба ширкати Тисел занг занед. ин программа беҳтарин программа ҳисоб мехӯрад. аз ҳамин сабаб мо инро дар ҷои дуюм мондем. як бори дигар такрор мекунам, ҳангоми занг задан ба Тоҷикистон ба номерои Тисел 10 дирам мегирад ва ба дигар ширкатҳо 12 дирам барои 1 минут. инак дар ҷои якум бошад программаи Тамос. бо ин программа шумо метавонед арзон ба Тоҷикистон занг занед, яъне программаи беҳтарин мебошад. дар 1 минут ҳамагӣ 9 дирам мегирад ва шумо метавонед бо 9 дирам ба тамоми ширкатҳои Тоҷикистон занг зада бемалол суҳбат кунед. ин программа беҳтарин аст. аз ҳамин сабаб мо инро дар ҷои якум мондем. ва ҳамин буд бародаро, имрӯза видеои мо дар бораи программаҳое ки ба Тоҷикистон арзон занг задан. шумо метавонед ба ҳамин программаҳо пайваст шуда арзон ба Тоҷикистон занг занед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. фаромӯш накунед лайк, подписатсия ва поделитсия карданро. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр, то боздид.